Ассалому алейкум ако бародарони аком ахири қадмаскои пеш мо вардам. Дар инҷа кафе дорем, мақсад дуромадан шикамош асер кардан шоҳоз ба сафар надоянд. Марамат ако худоан роҳи сафир ака аго хизмат аста тарафи. Акай на любов рема дар кофи шава рӯза 24 соат дар хизмати мо бародарои тоҷикон ако мо ҳам чӣ хеле гуфтанд а ютуб даже номро гирифтем зандем гуфтам ака михел гуфтан гап нест. Дар ваъдашу истодан чӣ хели мошине гуфтанд чӣ хели ҷое гуфтанд каду соате гуфтан бародарои намо ҳамун соат мерем ҳано ба худо дар мо дуо кунем. Худованд нигаҳбон бошад. Акаҷон ох юл Ташкентга борасиме акаҷон. Худо хото ох юл мошин хизматка хоб. Бурон гапи бормо мизав. Бурон хизмати бормо. Birodarlarimdan ketib salomga yetib Birodarlar bilan davirat qilib borsangiz, inshaalloh sof sog'lom borasiz akalar. Xo'p, ish kelsa. Rojib aka ukam. Xo'p, yo'l. марҳамат мекунанд ин худо ход ба сафар мебуранд. ҳамин бародаронро ки мо ваъда карда будем ҳамин мошинро ишон додатем ҳамин мошин иншоалло ба сафар мебуранд. марҳамат занг занед 24 соат дар хизмат шумо ҳастем. агар ҷои хобам надошта бошед бора занг занед мо ҷои хобам дорем васат шикамотонро серам мекунем мо дар хизмат шумо ҳастем. марҳамат 24 соат боро занг занед ҳамеша хати шумо ҳастем. ина мошинаи мо иншоалло ба сафар мебуранд.